қонуни пешниҳодшуда дар бораи фаъолияти блогнависон дар Тоҷикистон баҳсҳои шадидеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт. дар ҳоле ки ҳадафи ин пешнависи қонун танзими фаъолияти блогерон унвон мешавад, нигарониҳоеро дар миёни ҷомеаи блогнависон эҷод кардааст. Манучер Ҳамидзод, муаллифи ин тарҳи қонун, мегӯяд, ки ҳадаф аз он ҳифозат аз ҳуқуқи блогнависон ва ҷилавгирӣ аз сонсур ва дахолати давлат дар кори онҳо аст. ӯ муътақид аст, ки тарҳи пешниҳод кардааш ҳам ба нафъи блогнависон ва ҳам ба кулли ҷомеа хоҳад буд. аслан мақсади асосӣ аз замин таҳия, аз замин ташаббус муайян кардани механизмҳои ҳуқуқии танзими фаъолияти блогерӣ, муайян намудани ҳуқуқу ӯҳдадориҳои блогерон ва мақсади асосӣ пеш аз ҳама ҳифзи манфиатҳои халқ, давлат, ҷомеа ва худи блогерон. дар муқобил блогнависони тоҷик ба ин ақида мухолиф ҳастанд. Рустам Гулов, ки ҳам блогер ва ҳам коршиноси фанновариҳои навин аст, бо ибрози мулоҳизаҳои худ мегӯяд, ки ин тарҳи қонун дорои маҳдудиятҳои зиёд аст ва ҳадафи аслии он саркӯби блогнависон мебошад. Тамоман ба мантиқ рост намебиёд. Гулов метарсад, ки чунин қонунҳо мунҷар ба нопадид шудани ҳавзаи блогнависӣ мешавад. Шумо вақте ки як ҷараён, як раванди нав пайдо мешавад, барои Тоҷикистон нисбатан нав аст, гӯем блогерон, ва шумо дар ҳамин нав қадамҳои аввал мондагиаш аллакай ба болои ва ягон чиз бор мекунед, чӣ кор мекунанд блогерон? Ё аз Тоҷикистон мераванд, ё ин ки умуман ҳамин фаъолият пеш бурда наметавонанд. ҳамчун ҳуқуқшинос ҳамин қонуна вақте ки дар шабакаи иҷтимоӣ дидем, ҳуқуқдонони тоҷик зарурати таҳияи чунин қонунро зери суол мебаранд. Ранжед Ятимов, ҳуқуқдони соҳаи расонаӣ, ба ин назар аст, ки қонуни ҷудогуна барои блогнависон зарур нест. ҳаст қонунҳое ки аллакай он чизе ки дар ҳамин қонун, дар лоиҳаи қонун гӯем дурусттар мешавад, пешбинӣ шудаган аллакай такрор шуда истодаст. ҳамин қонун ма бовар дорам дар таҷриба кор намекунад. боз як қонуне ки масалан мисол мо қонун қабул кардан 2016 дар масъалаи маълумоти шахсӣ, то ҳол ин маълумоти шахсия беиҷозат паҳн карда истодаанд, яъне ки риоя накарданд. зимнан ҳеҷ гузориши расмие аз теъдоди дақиқи блогерон дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. Танҳо дар нишасти ахири Кумитаи Андоз, Шамсулло Кабирзода, сардори сарраёсати маъмурикунонии Андоз хабар дод, ки дар ҳоли ҳозир 81 нафар блогери Андоз супоронда дар кишвар сабти ном шуданд, ки нисбат ба соли гузашта 49 нафар зиёд мебошад.